ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. ҳозир намхе новинкаи фасон омада. И материалҳо доинг небу слинган. Бисёр нусхаи фасон дариҷа бо вай задиян. Сангошона санги дизайн, сангои наздики хушрӯ. 130 сомон нархи донаш. Ай ҳози чанд рангай ҳозир нишон метавонам метавонед ки тамошо карда интихоб кунед. Сангчоша бинед. Гилш дар ҳақиқатам хушрӯай. Ина қафоша нишон тимтона. Доинг нестай пешаки гап занам. Беч хол пушида мешава. Ина и дигар рангшай. Рангшам хушрӯ. 130 сомон як либос шай. Касе опту мегира бо арзон мешава. Диде? Аҷоибак фасон. Ана дубайския 140 сомон. Санги дизайн фасон хушрӯ. Диде? На Сваровский. Инай боша ваяй доингай. Ай чанд ранг буд? Ман нишон дода будам. 140 сомон нархи дона. Диде? Санги дизайн аҷоибак. На дар кор боша. Дӯстони азиз, рақамҳо ҳастай дар рӯи экран. Нависед, доставка дорем. Инам 140 сомон санги дизайнай. Диде? Материалош материали дубайскии фасон. Аҷоибо. Ана паплини сирх гуфта будам. И паплини амхе сип сирхам набоша, бардови аҷоибак. 140 сомон доингай дӯстони азиз. Ина агар дар кор боша, дониста бошед ки ҳаста наминамуд материал. Доставка дорем. Сангои вай дора. Дизайн.